мақомот дар иёлоти муттаҳидаи амрико гуфтанд, бар асоси қарори рӯзи 29 майи соли ҷорӣ виза ё раводиди беш аз 1000 шаҳрванди чин ки бо ҳадафи таҳсил ва ё таҳқиқот дар иёлоти муттаҳидаи амрико тақдим шуда буданд бекор гардиданд. Як сухангӯи департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико рӯзи чоршанбе гуфт, чунин тасмим ба хотири пешгирӣ аз таҳдидҳои амниятӣ гирифта шудааст. ин хабар дар ҳоле нашр шуд ки бо наздикшавии интихоботи моҳи ноябри имсол бархурди президент Доналд Трамп нисбат ба чин шадидтар мешавад. Равобити Чину иёлоти муттаҳидаи амрико дар моҳҳои охир пуртаниш шудааст. рӯзи 9 сентябр иҷрокунандаи вазифаи раиси департаменти амнияти дохилӣ Чад Вулф иттиҳомоти қаблии мақомоти амрикоиро такрор кард ва гуфт, чин дар хоки иёлоти муттаҳидаи амрико аз роҳи тиҷоратҳои ноодилонаву ҷосусии саноатӣ талош мекунад таҳқиқоти донишмандони маҳаллиро бидуздад. ӯ инчунин донишҷӯёни чиниро дар нақзи муқаррароти визаи амрикоӣ гунаҳгор кард. қарори моҳи майи Трамп дар нисбати чин дар вокуниш ба поймолшавии арзишҳои демократӣ дар Ҳонг Конг қабул шуд. Як сухангӯи департаменти давлатӣ гуфт, танҳо гурӯҳи хурди чиниҳои ба иёлоти муттаҳидаи амрико омада таҳти ҳадафи ин қарор мебошанд ва донишҷӯёну муҳаққиқони қонунӣ хушомадаанд. чин моҳи июн гуфт ки мухолифи ҳама гуна маҳдудият дар нисбати донишҷӯёни чинӣ аст ва аз Вашингтон тақозо кард ки барои табодул ва дарки бештар иқдом бикунад.